дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. қарорҳои ҳукумат барои захира ва арзонӣ. раҳмон теъдоди мақомдоронро 30% афзоиш дод. кумитаи ҳолатҳои фавқулода заминларзаи охир дар рашт хисороте нагузошт. рақиби навбатӣ Баҳодур Усмонов муштзан аз Ӯзбекистон шуд. номзадҳо ба мақоми президентӣ дар Ӯзбекистон бо ҳам мубоҳиса мекунанд. сокинони Таҳор дар Кобул зидди Толибон эътироз карданд. шимолро тарк кунед. бо шарҳин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмонова. салом. эмомалӣ раҳмон бо қарори ҳукумат теъдоди кормандони агентии захираҳои моддии давлатиро ҳудуди 30% афзоиш дода 45 нафар муқаррар намуд. таъкид шудааст, ки шумораи ниҳоии кормандони агентии захираҳои моддӣ бе ҳайати хизматрасон 45 нафар мебошад. пештар ин теъдод 34 нафарро ташкил медод. таваҷҷӯҳ ба агентӣ ва захираҳои давлатӣ дар ҳолест, ки эмомалӣ раҳмон аз соли мушкил ҳушдор дода аҳолиро ба кишти ҳарчи бештар ва захира кардани маводи ғизоӣ даъват намуда буд. қаблан ҳукумат ва парлумон ба агентии захираҳои моддии давлатии Тоҷикистон иҷозат доданд, ки бархи маҳсулоти аввалиндараҷаи озуқаворӣ ва сӯзишвориро бидуни пардохти боҷ, аксис ва андоз аз арзиши иловашуда ворид намуд. масъулин ҳадафи ин иқдомро таъмини бозори истеъмолии аҳолӣ бо молҳои ниёзи аввал, инчунин бензин ва сӯзишвории дизелӣ арзёбӣ карданд. ин иқдоми ҳукумат барои захирасозӣ ва таъмини фарвонию нархи нисбатан арзон дар ҳолест, ки сокинони Тоҷикистон аз болоравии нархи маҳсулоти ниёзи аввал дар ҷумҳурӣ мегӯянд. то ҳол аз таъсири ин иқдом ба бозору нарх гузорише пешниҳод нашудааст. одатан агентии захираҳои моддӣ дар ҳолатҳои болоравии якбораи нарх дар бозорҳо аз ҳисоби захираҳояш моли нисбатан арзонро пешниҳод мекунад, то аз шиддати иҷтимоӣ ҷилавгирӣ карда шавад. маркази зилзиласанҷии Тоҷикистон соати 00:31 рӯзи 25 июл дар шарқи ҷумҳурӣ заминҷунбиро ба қайд гирифтааст. тибқи иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулода, маркази зилзила дар 165 километри шимолу шарқи шаҳри Душанбе, 25 километр шимолтар аз маркази ноҳияи Рашт буда, қувваи зилзила дар марказаш 3-4 балл ва дар ноҳияи Тоҷикобод 3 баллро ташкил дод. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон мегӯянд, дар натиҷаи заминларза хисорот ва талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. ин бори чандум аст, ки шарқи Тоҷикистонро заминларза такон медиҳад. заминларзаи пурқурбонӣ субҳи 10 июл соати 7:14 ба вақти Душанбе дар ноҳияи Тоҷикобод рух дод, ки қувваи он дар марказ ҳудуди 5.9 балл арзёбӣ шуда буд. бар асари ин офати табиӣ 5 сокини деҳаи Бӯстон, собиқ деҳаи кӯли болуи ҷамоати Лангари Шоҳи ноҳияи Тоҷикобод зери хок монда ба ҳалокат расиданд. ҳамчунин даҳҳо хона дар деҳоти Тоҷикоботу Рахш хароб гардиданд. ҳукумати Тоҷикистон комиссияи махсусе таҳти роҳбарии сарвазир Қоҳир Расулзодаро ташкил кард, ки ба бартарафсозии оқибатҳои заминларза машғул мебошад. Баҳодур Усмонов дар вазни 63 кило рақибаш аз Доминикан Леонел Сантос Нунезро шикаст дод. дар даври баъдӣ ба мушзани ӯзбекистонӣ Элнур Абдураҳимов зӯрозмоӣ хоҳад кард. интизор меравад, ки сабқати Усмонови 23 сола ва Абдураҳимови 27 сола рӯзи 31 июл баргузор гардад. аз миёни мушзанҳои тоҷик Шаббос Нигматуллоев дар вазни 81 кило аз варзишгари чин Диаксин Ченг шикаст хӯрда аз ҳаққи идомаи рақобатҳо маҳрум гардид. Кумитаи миллии олимпияи Тоҷикистон мегӯяд 26 июл Сомон Маҳмадбеков дар ҷудо вазни 73 кило вориди майдон мешавад. оғози мусобиқа соати 7 бо вақти душанбе ва сабқати ниҳоӣ соати 13
дар назар аст. Кумитаи миллии олимпияи Тоҷикистон ёдрас намуд, ки барномаи бозиҳои олимпияи Токио 2020 33 намуди варзиш ва ҳудуди 50 равияи варзиширо дар бар гирифта 11324 варзишгар таи 17 рӯз барои 339 маҷмӯи медалҳо зӯрозмоӣ менамоянд. Аввалин медали тиллои олимпиро 24 июл варзишгари чини Қиян Янг дар тирандозӣ аз милтиқи бодӣ дар масофаи 10 метр ба даст овард. То ҳол варзишгарони 33 давлат соҳиби медал шуданд, аз ҷумла намояндагони 13 давлат ба гирифтани медали тиллоии бозиҳои олимпияи Токио даст ёфтанд, хабар дод Кумитаи миллии олимпияи Тоҷикистон. дар тамоми маъракаи интихобот номзадҳо ба мақоми президентии Ӯзбекистон дар мубоҳисаҳо вомехӯранд. дар ин бора узви доимии комиссияи марказии интихоботӣ Баҳодирҷон Юнусов ба хабарнигори Спутник Ӯзбекистон хабар додааст. Ба гуфти ӯ мубоҳисаҳо монанди дебатҳои интихоботии парлумонии соли 2019 ташкил карда мешаванд. Барои ин ҳама чиз мавҷуд аст, аз ҷумла шароити ҳуқуқӣ, бо мақсади то ҳадди имкон кушоду равшан баргузор шудани маърака. Пас аз он ки ҳизбҳои сиёсии номзадҳоро барои интихобот муайян карда пешниҳод менамоянд, дар бораи шароити мубоҳисаҳо муфассалтар суҳбат кардан имконпазир хоҳад шуд. аммо аллакай маълум аст, ки ҳар як номзад имкон дорад дар васоити ахбори омма, дар телевизион, радио баромад кунад. ин дар сатҳи қонунгузорӣ муқаррар карда шудааст. хотиррасон мекунем, ки маъракаи интихоботӣ дар Ӯзбекистон 23 июл оғоз ёфт. маъракаи матбуот ва шӯъбаҳои ҳудудии комиссияи марказии интихоботӣ таъсис дода шуданд ва оинномаи марказ тасдиқ гардид. дар Афғонистон мардуми осоишта барои эътироз бар зидди ишғол намудани вилоятҳои шимолия аз ҷониби Толибон ба кӯчаҳо баромаданд. аксияро дар шаҳри Кобул сокинони Тахор ташкил карданд. мардум хаймаи махсусе сохта гирду атрофи он шиорҳо овезон карданд. ин гирди ҳамоии осоишта аст, аммо ҳадафҳои сокинони шимолии Афғонистон комилан қатъӣ мебошанд. эътирозгарон талаб доранд, ки Толибон аз манотиқи ишғол кардаашон хориҷ шаванд. инчунин сокинони Афғонистон ба ҳукумати худ барои сарнагун кардани Толибон ва бозгардонии манотиқи ишғол карда муроҷиат намуданд. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар тансияту хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.